Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Мо ай тарафи Адинцова бар омадем. Ай горкида, ай хонаи дудармон Қобилҷон, Аллоҳ ҷоша ҷаннатул фирдавс гардона. Бо ҳам рӯи модарҷон хела суҳбат кардем, ҳамдардӣ кардем. Хела инсони хуб, холаош, тағоёша дидем. Ҳазор раҳмат ба бародаро, ҳазор раҳмат ба падаро, ба акаҳо, ба додарое ки омадан дар ҳамуҷа буданд, дастгирӣ кардан. То ҳозирам ҳамуҷаан дастгирӣ кардесиян, сахт миннатдор ҳастем. Ай тамоми халқи тоҷик, ай бародарое ки комментария карден, акаҳое ки зан заден, бародарое ки нависен, ай тамоми халқи тоҷик, ай номи ҳама ман ба модара ҳамдардиро расондум, оби дида кардан, миннатдориро баён кардан. Ҳазор раҳмат ки ҳастен, дастгирӣ мекунен. Як хоҳиши калон кардан ки тамоми картаҳо, тамоми зуборое ки ҳастай, ҳамаро удалид кунен, дар кор нест, уже тема маҳкам шид. Як чи дигарам мехоҳам бирасонам, камтар эмоция даем. Илтимос шумо дуруст фаҳмед бародаро, ман мефаҳмам дарду алам, мо дар сари қаҳр, мисол дар ғазаб обращение нарден, ҳамун чиза грамотно кунен, як хеле кунен ки фоидааш расад, зарар не. Рӯи хотири модарон, рӯи хотири хоҳарон, рӯи хотири падарону дигар фарзандон илтимоси зиёд хутона биқапен. Насиб кардагӣ бошад, агар намбарем зинда бошем, уже пагада видео ба забони русӣ ҳам мебироям, мо обращение мисол кормона мекунем. Як бори дигар ҳазор раҳмат ба ҳар яки шумо ки дастгирӣ карден, ҳар яки шумо ки комментария мекунед, ҳар яки шумо ки мисол суму дигару дигар аккои ки омаден, як бори дигар ҳазор раҳмат. Як бори дигар дар провокатсия нарен бародаро, провокатсия да нарен. А то что касается ки и бадбахти ҳароме ки и кора кард, манам эмоция даем бахшиши зиёд, ман сухан кати расонда наметавонам. Мо умедворем ки тибқи қонуни Российской Федерация ҷазоша метиҳанд. Мо умедворем ки мо ҳаракат мекунем ки ҷазоша по всей строгости закон битиҳанд. Мисли пацани чеченце ки 15 сола буд ё 14 сола буд, агар хато накунам, просто хест як каса зашишад карда ҷанг кард, чанд сол шинондан. Мо иҷа мебинем ки ира чанд сол мешинонанд. Мо ба забони русӣ видео кардан мерасонем. Ман боз мегӯям, дар эмоцияву дар провокатсияу дигар чизо нарен. Видео кардем, видеотона грамотно кунену фикри ояндаи миллат, фикри ояндаи мардума кунен. Яъне грамотно кунен. Дар кор нест тамоми халқу ё ки ягон чиза мо мисол вай карданда. Як хеле кардан дар кора ай ҳамун чиз фоида биёраду фикри ақидашон нисбати миллат, нисбати халқи тоҷик иваз шаваду одаму одамгарӣ бошад. ҳазор раҳмат барои фаҳмидантон, ҳазор раҳмат барои тамошо кардантон. Саломат бошед. Ассалому алайкум.